Ин банд ҳастам, ман қарздор ҳастам, қурбонӣ сарам меша, ман қарздор ҳастам. Ӯ бадбахт, ӯ некбахт, ӯ мардака, чаро аз ман савол мекунӣ? Ила ба худ ҷур наку. Ӯ бадбахт, 5 лак қарздор ҳастӣ. Ту ин бачаи кокоит аст, валло ба сиёсарит 8 ҳазорӣ, 10 ҳазорӣ як танот куртара мегирӣ, дигара бигзор. Лекин ин тур савоби бузурге ки қурбонӣ аст, ту ира карда наметавонӣ. Илаҳо барои худ бо хоста раисти. Ин мусулмони беғайрат, ин бешуҷоат, агар кори дигаи ҳаром боша, 10 ҳазор қарз мекунӣ, сад як лак қарз мекунӣ, кора дар сар мерасонӣ. Дар фисқу фуҷур қарзо мекунӣ, 10 лак қарз дорӣ, дигам қарз мекунӣ, дигам қарз мекунӣ, дар бедатҳо, дар норавоҳо масраф карда раисти. Қурбонӣ мераса, мулисе, қарздор ҳастам. Бадбахт, чаро қарздор ҳастӣ? Ин қадар ваҷ дорӣ, замино харидай, аввилӣ дорӣ, хонаи пур аз ҳама чиз аст, ту як гӯсфанди 7 ҳазорию 6 ҳазориро харида наметавонӣ? Ростита бигӯ. Хуне ту муҳаббат ба дин надорӣ, ту охирата намешиносӣ, ту муҳаббат бо Аллоҳ надорӣ, ту муҳаббат бо расули Аллоҳ надорӣ, ту и амали маҳбуба дарк карда наметавонӣ. Дарк агар дарк битонӣ, ту боз мефаҳмӣ, ту боз мефаҳмӣ ки чӣ бояд бикунӣ. Аз ман савол мекунӣ ё намекунӣ? Дар дига умр савол кардӣ, дар бидъатҳо савол кардӣ. Рӯзи милод ки меша, боз чанд ҳазор партофта роистӣ. Дар бидъатҳо шайтон тура ҳаракат меда, аммо вақте ки амри воҷибу лозимӣ зарурӣ мебошад, боз баҳона меҷӯӣ. Ӯ мусулмон, кулли умри дами баҳонаҷӯӣ тир шуд, дами ҳилаҳо тир шуд. Богзор, аз рӯи муҳаббат ибодати аллоҳро бикун, ҳукми аллоҳро аз рӯи муҳаббат анҷом бده. Намоз мехонӣ, аз сидқи дил, аз самими қалб, аз муҳаббати ҳукми аллоҳ намоз бихон. Накун. لن ینال الله لحومها، نمیرسه به الله متعال از این قربانی ها گوشتایش، ولا دماؤها، نه خونایش، ولكن يناله التقوى منكم. او مؤمن، او مؤمن، تقوا داری یا نه؟ کدام امری الله را خوب بجا کردی؟ از کدام منهیات خود باز داشته ای؟ در ذهنت است؟ درک کرده ای واقعیت یا نکرده ای؟ یک کمی متوجه شویم دین چی را میگه، ایمان چی را میگه. دنبال دستورات رسول الله گشتیم؟ ملای خود مجبور کردیم که جناب مولوی صاحب، ذوالحجه روان است، چی احکام داره که ما یک کمی تیاری و آمادگی بگیریم؟ یاران، کسی همیطور پیدا میشه در این قدر میلیون ها مسلمان که پیش از پیش به عالم خود بگوید، پیش از پیش بگوید که مولوی صاحب، عید آمدنی است، طریقه نماز عید چی رقم است، از کدام را بریم، چی بگوییم در عیدگاه، چی کدام کار بر ما روا و نارواست؟ لیکن ما از این ملاها توقع نداریم. ملایی که سراسر کلی عملش بدعت باشه، کلش عملش بدعت باشه، به مردم چی بگویه؟ برای او نمیگه. او بیچاره اگر سوالم بکنی، مجبور است حدیث رفتن نماز در عیدگاه ای را پټ کنه، پنهان کنه، این حدیث پنهان کنه که رسول الله نماز عید با وصف که در مسجد نبوی یک نماز 10 هزار 10 هزار نماز است، چی 1000 نماز است، بازم نماز عید در دشت خوانده رسول الله صلی الله علیه و سلم. شان و شوکت و دبدبه مسلمان ها ظاهر شوه، کوچه ها صدای تکبیر بلند شوه، زنا حضور پیدا بکنه، مجمعه بزرگ مسلمان ها نشان وحدت و همبستگی خود نمایان بسازه. امروز